мбаппе айни ҳол беҳтарин футболбози ҷаҳон ба ҳисоб меравад. Ӯ аллакай ҳозир бо боварӣ ба панҷгонаи беҳтарин футболбозони ҷаҳон дохил мешавад. Барои ба даст овардани туби тиллои соли 2018 мбаппе дар овоздиҳӣ аз Месси пеш гузашта ҷойи чорумро гирифт. 4 сол пеш ҷавоноиди Килиан ҳеҷ чиз намедонист, аммо соли дигар бошад ПСЖ аз Реал барои фурӯхтани ӯ суми кайҳонӣ талаб хоҳад кард. Вақти Флорентино Перес механдад агар ПСЖ барои футболбози худ камтар аз 300 миллион евро талаб кунад. Килиан як дударча дорад. Шинос шавед, ин Итан Мбаппеи 13-сола. Ӯ аллакай ҳозир дар академияи ПСЖ бозӣ мекунад ва аз ҳозир маълум аст, ки ӯ низ мисли якаш яке аз беҳтаринҳо мешавад. Кӣ медонад, мумкин баъд аз 10 сол бародарон Мбаппеҳо дар як даста бозӣ кунанд. Ба ҳама салом. Биё дар аввал лайк мон агар ба Итан Мбаппе муваффақият бихоҳӣ, зеро ӯ ҳамагӣ 13 сола аст ва хело бачаи хуб аст. ҳозир мо оиди ӯ ҳама чизро ба шумо нақл мекунем. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам, ки ин видео бо ёрии AdinXBet сохта шудааст. дӯстони мо аз AdinXBet коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро пешниҳод мекунанд. дарро регистратсия кун ва соҳиби бонус шав. ссилкаи бозиро ман дар таги комментарияи ин видео мемонам. дар омади гап бонусҳо, бо промокоди TouchFood AdinXBet барои одамони нав то 6500 рубл бонус медиҳад. имкониятро аз даст надиҳед. бояд гуфт, ки Килиан дар оила ягона футболбози профессионалӣ нест. сухан оиди Жирес Кембо Экоко меравад, ки ӯ бародари угаи Килиан ва Итан мебошад. ӯ 31 сола аст ва дар мавқеи ҳамлагарони канори чап бозӣ мекунад. ҳоло барои худаш дастаи нав кофта истодааст, вале карьераи ӯро бад гуфтан дуруст нест, зеро Кембо Экоко дар дастаҳои Рен, Ал-Айн, Ал-Ҷаиш, Ал-Наср ва Бурсаспор бозӣ кардааст, яъне дар давлатҳои Фаронса, Лаес, Сурия, Арабистони Саудӣ ва Туркия. Чунин карьераро албатта бад гуфтан дуруст нест. тибқи маълумотҳои Трансфермаркет, Кембо Экоко дар 990 бозӣ 60 гол задааст ва 32 паси голӣ додааст. бад нест. падари Килиан Улфир низ одами футболӣ аст. ӯ дар дастаи футболаки шаҳри Бонди ҳамчун тренер кор кардааст. модари Килиан Файза Мбаппе бошад, гандболисткаи профессионалӣ мебошад. хулоса чӣ тавре ки мебинем, оилаи онҳо оилаи варзишӣ ва футболӣ мебошад. акнун ба қаҳрамони имрӯзаамон бармегардем. аввалин бор дар бораи Итан мухлисон соли 2017 хабар ёфтам, вақте бародари ӯ Килиан дар Лигаи Чемпионҳо маҳорати беҳамтояшро нишон дод. моҳи май бошад Килиан гуфт, ки чаро голҳояшро бо он тарз ҷашн мегирад. ростӣ чунин ҷашнгириро ман набаровардам. чунин ҳаракатҳоро бародари ман Итан мекард, вақте маро дар PlayStation мебурид. иқрор шуд Мбаппе. 3 май бошад Итан Мбаппе ба полуфинали Лигаи Чемпионҳо дар бозӣ зидди Ювентус ба майдон баромад. не ӯ бо бародараш бозӣ накард. он вақт 11 сола буд ва бо бародараш дар аввали бозӣ бо дигар хурдсолон ба майдон баромаду халос. ӯ ин чизро орзу дошт. ин барои ман лаҳзаҳои фаромӯшнашаванда буд. ӯ маро бисёр хоҳиш мекард, ки бо ман ба майдон барояд. ӯ мегуфт, маро бо худ бигир. ман гуфтам, ки хуб шудааст, ту бо ман мебароӣ, мегӯяд Мбаппе. баъд аз ин Итанро дар интернет яке аз футболбозони ояндадор мегуфтанд ва хабарҳо дар бораи ӯ бисёр мешуданд. тобистони соли 2017 ПСЖ якбора ду Мбапперо бихарид. Килианро бо нархи 180 миллион евро ва Итанро бепул. Вундеркинд дарҳол ба академияи то 12-солаи ПСЖ дохил шуд. ҷолиб аст, аммо Итан низ ҳамлагар аст. мухлисони футбол карьераи ӯро назорат мекунанд ва аллакай медонанд, ки ӯ метавонад ҳам дар кунҷи рост ва ҳам дар кунҷи чапи хатти ҳамла бозӣ кунад. академияи ПСЖ яке аз беҳтарин академияҳо дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад. парижиҳо футболбозони машҳурро ба воя расонидаанд. мисол Кинсли Коман, Адрен Рабио, Мамаду Сако, Патрис Евра, Алфонс Ариола, Кимпембе, Матео Гендузи, Тима Вея, Ясин Браҳимӣ ва Никола Анелка. Итан Мбаппе дар академияи ПСЖ хело хуб ҳунарнамоиашро сар кард. тибқи маълумотҳо Мбаппеи хурдӣ дар аввалин бозиаш зидди дастаи Ҷепенс Вайс Ҷем академия гол зад. дастаи то 12-солаи ПСЖ ин ҳарифашро торумор кард. 9-0. 9 апрел соли 2019 тамоми ҷаҳон оиди ояндаи дурахшони Итан хабардор шуд. Мбаппеи хурдӣ бо ин синну сол ба рӯйхати 50 беҳтарин футболбозони наврас умедбахш шомил шуд. ин рӯйхатро Федератсияи футболи Франсия тартиб медиҳад. Итан ба маркази машқу тамрини машҳури Клерфонтон даъват шуд. ин академияи футбол яке аз беҳтарин академияҳои футболи Франсия ба ҳисоб меравад. мактаби Клерфонтенро мисол Килиан Мбаппе ва Терри Анри хатм карданд. дар охир Итан ба рӯйхати 23
футболбозони беҳтарини академия дохил нашуд, аммо ӯ набояд ғамгин шавад, зеро ӯ ҳоло ҳам дар академияи дастаи беҳтарини Фаронса бозӣ карда истодааст. Бародари ӯ Килиан Мбаппе бошад, ҳамеша ӯро дастгирӣ мекунад ва ёрӣ медиҳад, то додараш мисли худаш яке аз беҳтаринҳо дар ҷаҳон гардад. Дӯстон, мо умед дорем, ки Итан Мбаппе футболбози хуб мешавад. То вохирҳои оянда. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Шоду пирӯз бошед.